Кас дар эфир. Ҳозир сар мешавад. Ассалому алайкум, бародаро, бинандагони азиз. Ҳозираш ҳеҷ кас нест. Бачаҳо, бозам дар бораи сабқати бизкашӣ, чорабинии бизкашӣ гуфтем, ки даташа намедонем. Нав маълум шуд, ки бояд боша, нав маълум шуд, ки 28-ум мешидааст. Партоим, ки мардум бинанд. Ана, тамошо кардани сар шид. Чорабинии бизкашӣ ай деҳаи Арғанкӯ. Ай деҳаи Арғанкӯ, соҳибаш Азизхуҷаи Содиқ. Азизхуҷаи Содиқ. Дар чорабинии шоҳҷоиза якта Нива рангиш сирх, дута той, дута асп, дута гов бо чорвои майда бисёр, ба ғайри и боз ягуси майдачайдага бисёр, яъне чорабинии калон мешавад. Не, мардакам ҳамсояшай, вале ба телефон гап зана. Ҳамсояшай, чақчақ кардем қатиш, гуфт, ки дар борааш гап занем, ки фалон рӯз, 28-уми март мешавад. И худашам как раз Наврӯз қати тоғри мешавад. Баъди Наврӯзо сар мешавад. На, давом шуд, чақчақ кна. Чақчақ кунам? Ҳамаи мардуми хештабора хай таклиф кардан барои ҳамин чорабинӣ мо гузарондан, хай ташриф биёранд ба деҳаи. Човандозои дуру наздик. Човандозои дуру наздик, ина марҳамат, хай меҳмони мо. И чӣ мешавад, ки хай ана маргамун мудодаст, даи наврӯзӣ расидем, як наврӯзира муни ҳами бо ҳамроҳии ҳамин бародар Азизхуҷаи Содиқ як ҷашн гирем, иншолло хуб мешавад. Азиёт шаванд. Ана, бародари азиз, ин мардакам кӯҳна блогера, камкам видео мекунад, видеоҳош дилчаспанд, шӯхиҳои бисёр дора. Подписаться ам кунед, камкам тамошош кунед. Номи канал чи? Надорум оли канал. Канал номи чи? Чи навиштаги? Вахё. Вахё ТЖ. Вахё ТЖ, ба фикрам. Бидоред, тамошо кунем. Ман тамошош мекунам, видеоҳои тенҷ дора. Хайр, мешини, роҳат мекунӣ. Видеоҳое нест, ки бигӯм, ки мисол тоза деҳотиянд. Мебинӣ, тамошо мекунӣ, шӯхӣ мекунӣ, механдӣ, лекин ба дил наздик нагирӣ. Баъзе шӯхиҳам мекунад бисёртар. Инам хел, бародарои азиз, ягон чи гуфтани ҳастӣ? Хоҳиш мекунем, ки мардуми хештабор дур ва наздик дурош ва видеоҳо тамошо кунанд. Файзалӣ бародар қати наздикош хай биёянд, иншолло. Дарои мо ҳуй аст барои и бародаро, иншолло, мо дар хизмат. Саломат боше, зинда боше. Навори мо имрӯзаш ҳамиқа.